оаксар вақт худо зиққӣ ва норозигиро барои бедор кардани имони мо ҳам ба афзункунии аввала ва ҳам ба дараҷаҳои навбатии афзункунӣ ҳамчун стимул истифода мебарад мо инро дар ҳаёти абром яъне иброҳим мебинем вақте ки ӯ ҳафтоду пан сола буд худо ба ӯ зоҳир шуд на тарс эй аброом ман туро ҳимоя мекунам мукофоти ту ба ғоят бузург аст биёед ин оятро дида мебароем худои қодир ҳамоне аст ки заминро бо тамоми захираҳои азимаш офаридааст ва он ба ӯ тааллуқ дорад ӯ ҳамеша буд ва мавҷудияти ӯ ҳеҷ гоҳ қатъ намегардад ягон махлуқи дигар бо азамати ӯ баробар шуда наметавонад на танҳо дар ӯ ҳаёт аст ӯ худ ҳаёт аст ҳама дониш ва ҳикмат ҳама хазинаҳои ҳақиқӣ ва ҳаловатҳои ҷовидонӣ дар ӯст берун аз ӯ ҳеҷ чизи арзишманде мавҷуд нест ва ин шахсияти аҷиб эълон мекунад ки ӯ абромро ҳимоят мекунад ва ба ӯ мукофоти бузург медиҳад биёед ҳам ҳимоят ва ҳам мукофоти бузургро муҳокима мекунем аввалан дар бораи ҳимоят тасаввур кунед ки президенти иёлоти муттаҳида ба ҳама қувваҳои мусаллаҳи кишвар фармон медиҳад ки шуморо ҳимоят кунанд ҳамаи генералҳо ба афсарони худ хабар медиҳанд ки бехатарии шумо вазифаи муҳимтарин аст ва ҳама гуна амалҳое ки барои бехатарии шумо зарур аст бояд иҷро карда шаванд агар зарур бошад онҳо ҳамаи сарбозонро бо тамоми маҷмӯи аслиҳаҳои ҳозирзамон ба гирди шумо ҷойгир мекунанд ин қариб тасаввурнопазир аст аммо агар ин рӯй медод шумо худро хеле бехавфу хатар ҳис мекардед лекин дар муқоиса бо суханони худои қодир ман туро ҳимоят мекунам ин ҳеҷ аст мукофоти бузург чӣ агар ҳамсояи шумо мегуфт ман ба ту мукофоти бузург медиҳам ин хеле дилписанд ва саховатмандона мебуд аммо эҳтимол ӯ ба шумо чизи бештарро пешниҳод карда наметавонист агар одами аз ҳама бойтарини иёлоти муттаҳида айни ҳамон суханро мегуфт шумо бештар рӯҳбаланд мешудед вале ҳеҷ яке аз ин ваъдаҳо бо чизе ки дар ин оят навишта шудааст баробар шуда наметавонад касе ки тамоми чизҳо дар ин сайёра ба ӯ тааллуқ дорад мукофот пешниҳод мекунад ӯ ба абром эълон мекунад мукофоте ки ман бароят тайёр кардаам бузург аст росташро гӯям миқёси ин ваъдаро ба худ тасаввур кардан мушкил аст аммо ин охири кор нест далели тасаввурнопазири навбатӣ дар он аст ки офаридгор сафир нафиристонид ӯ шахсан худаш омад худои қодир ин ваъдаҳои тасаввурнашавандаро рӯ ба рӯ медиҳад азамати инро ба худ тасаввур карда метавонед мо ба ин бояд чӣ гуна муносибат кунем оё он рӯҳбаландӣ шодӣ хушбахтӣ ва ҳаяҷонеро ки ҳар яке аз мо эҳсос карда метавонистем бо сухан ифода кардан мумкин аст аммо ҷавоби абром ҳатто ба ин ҳиссиёт наздик ҳам набуд дар асл ӯ рӯҳбаланд набуд ӯ ошуфта буд худоё худовандо аз ҳамаи ин баракатҳои ту ба ман чӣ фоида аст агар ман ҳатто писаре надошта бошам шумо дар ҷавоби ӯ норозигиро мешунавед аҷоиб вале оё набудани ғайрат дар абром падидаи мусби буда метавонад агар абром мегуфт хеле хуб бигзор ҳамаи ин айни ҳозир сар шавад оё ин воқеа ба таври дигар ба амал меомад дар асл саволи навбатиро додан дурусттар мебуд агар ҳатто ҷавоби абром чунин мебуд худо ба ӯ зоҳир мешуд ба фикрам не зоҳир намешуд ва иҷозат диҳед то бифаҳмонам ки барои чӣ биёед саргузашти абромро лаҳзаи яксӯ мегузорем то он чизеро ки ман дар назар дорам возеҳ дарк кунем пас аз чандин сол вақте ки исроилиён дар биёбон оворагардӣ мекарданд норозигии онҳо аз нороҳатии шахсӣ сарчашма мегирифт ва мутаассифона ин боиси он гардид ки онҳо аз даъвати худ маҳрум шаванд бар хилофи онҳо ҳавворӣ павлус парҳезгории худро намоён карда гуфт ман ёд гирифтаам ки бо ончи дорам қаноат намоям дар камбағалӣ ҳам зиста метавонам дар фаровонӣ ҳам дар ҳар чиз ва дар ҳар ҷо аз сар гузаронидани серӣ ва гуруснагӣ фаровонӣ ва камиро ёд гирифтаам нфл дар симои павлус ва абром худо одамонеро пайдо кард ки барои қабул кардани мушкилиҳо тайёр буданд ва на танҳо дар бораи худ фикр мекарданд сабаби норозигии онҳо на муҳтоҷиҳо ё хоҳишҳои шахсӣ балки ғамхорӣ дар ҳаққи дигарон буд принсипи зайлро дар ёд дошта бошед агар сабаби норозигии ман эҳтиёҷоти шахсии ман бошад пас ин ба худо писанд нест аммо агар сабаби норозигӣ эҳтиёҷоти одамони дигар дар подшоҳии худо бошад пас ин ба худо писанд аст норозигии абром ҳамин гуна буд ва дар натиҷа чӣ шуд худо ситораҳои осмон ва реги лаби баҳрро нишон дода биниши ӯро васеъ гардонид ва ваъда дод ки мукофоти ӯ дар муқоиса ба он ки ӯ ҳисоб карда метавонад ба одамони бештар таъсир мерасонад ин худоро водор кард ки эълон кунад ва аҳди худро дар миёни худам ва ту барқарор мекунам ва туро хеле ва хеле афзун мегардонам агар абром аз баракатҳои аҷоиби ҳаёти худ қаноатманд мебуд чӣ мешуд оё ӯ дар сини ҳ5 солагӣ бовар карда метавонист ки писардор шуда метавонад норозигии вай барои афзункунӣ таконе дод ман онро ёд гирифтам ки чунин норозигиро сарфи назар карда нашояд он барои самаранокӣ бештар ҷастгоҳе мебошад маҳз ҳамин чиз ба калисои луткия намерасид исо онҳоро сахт сарзаниш кард чунки онҳо ин тавр фикр мекарданд ман ба ҳеҷ чиз эҳтиёҷ надорам онҳо аз боиси инҷилро қабулнакардани одамон ташвиш намекашиданд чунки онҳо танҳо дар бораи манфиати худ фикр мекарданд ва дар фаровоние ки доштанд худро бароҳат ҳис менамуданд ва дар натиҷа онҳо ба афзункунӣ сай намекарданд стен маҳз бо ҳамин озмоиш мубориза бурдааст ман низ гоҳ-гоҳе бо ин гуна озмоиш рӯ барӯ мешавам ва маҷбур мегардам ки барои ғолибомадан мубориза барам дар асл ин қариб бо ҳар яки мо рӯй медиҳад ҳар қадаре ки ба худо бештар хидмат кунам ҳамон қадар бештар дарк мекунам ки яке аз меваҳои имондорони ҳақиқӣ ин саю кӯшиши амиқ барои он аст ки таъсири подшоҳии худо ба ҳаёти одамон оварда шавад дар он лаҳзаҳое ки мо наҷот меёбем мо дигаргун мешавем ба шахсияти тамоман дигар табдил меёбем мо барои хидмат кардан майлу иштиёқи пурҳарорат пайдо карда аз нав таваллуд мешавем исо изҳор мекунад камарҳотон барои хидмат баста ва чароғҳотон фурӯзон бошад ин дастур аз ҷониби худованди мо ҳамон мавқеро таъкид месозад ки мо ҳамчун имондор бояд нигоҳ дорем хидмат ва саъю кӯшиш барои хидмат кардан ман ибораи нигоҳ доштанро истифода бурдам чунки ин аллакай қисми табиати нави мо мебошад аксар вақт аз тарси афтидан ба он ки наҷот ба воситаи аъмол аст ҳақиқат оиди хидмат сарфи назар карда мешавад дар ҳоле ки наҷот ин атои ройгон аст аммо хидмат бо наҷот ба воситаи аъмол ҳеҷ умумияте надорад он хоҳиши ирсии рӯҳи мо мебошад барои чӣ мо ин ҷиҳати муҳими ҳаёти навамонро нодида мегирем ва аҳамияти онро кам мекунем оё имкон дорад ки тамоюли муосир оид ба тарзи нав фаҳмидани масеҳият имони моро бештар худбинона мегардонад ва бо ин мо танбалиро ки хоси табиати гуноҳкори одам аст ташвиқ мекунем барои чи исо гуфт барои хидмат камар бандед барои чи ӯ либосро ба хидмат монанд кард китоби ваҳй ба мо ҷавоб медиҳад биёед ба важн меоем ва шодӣ мекунем ва ӯро ҷалол медиҳем зеро ки никоҳи барра фаро расидааст ва завҷаи ӯ худро тайёр кардааст ва ба вай ато шуд ки катони тоза ва дурахшон дар бар кунад зеро ки он катон рамзи корҳои неки халқи худо аст аввалан мо мебинем ки маҳз арӯс худро тайёр кардааст на худо ӯро тайёр кардааст дуюм муҳим он аст ки ӯ чӣ тавр худро омода кардааст ҳар як арӯс барои интихоб кардани сару либоси тӯёна вақти зиёд сарф мекунад бар ӯзиооб ин яке аз корҳои муҳимтарини ӯ мебошад дар фарҳанги ғарб арӯс барои ҷустуҷӯ ва харидани сару либоси худ вақти зиёд сарф мекунад дар подшоҳии худо ҳамчун арӯси масеҳ мо низ барои тайёр кардани сару либоси худ вақти зиёд сарф мекунем либоси мо аз катони тоза ва дурахшон тайёр карда шудааст ва он мувофиқи ин ояти китоби муқаддас инак хидматгузорӣ днки рӯҳонии мо аст исо мегӯяд чунон ки падар маро фиристод ман низ шуморо мефиристам ӯ омад то ки хидмат кунад ва рисолати мо низ чунин аст ӯ ҳамчунин мефаҳмонад ки барои чӣ хидмат кардан зарур аст ғизои ман он аст ки иродаи фиристандаи худро ба ҷо оварам ва кори ӯро ба анҷом расонам мо бидуни ғизои ҷисмонӣ зиёд истодагарӣ карда наметавонем бо ҳамин тариқ имондоре ки барои бунёди подшоҳии худо хидмат мекунад беғизо зиёд истодагарӣ карда наметавонад ва охири охирон имонашро тарк мекунад исо дар инҷили луқо боби дувздаҳум дар ин бора сухан гуфтанро давом медиҳад маҳз барои ҳамин қувваҳои системаи гуноҳкори дунявӣ ҳама гуна кори имконпазирро ба амал меорад то ба ҷои норозигие ки ба афзункунӣ меорад нуқтаи назари қаноатмандона ва худписандонаро нисбат ба ҳаёт интихоб кунем бинобар ин хонандаи азиз нисбат ба норозигии худ оид ба сатҳи таъсиргузории худ беэътиноӣ накунед маҳз худо бисёр вақт ҳаминро истифода мебарад то ки боварии шуморо нисбат ба афзункунии илоҳӣ бештар гардонад баъд аз он ки китоби доми шайтон на танҳо дар иёлоти муттаҳида балки дар дигар кишварҳо низ машҳур гардид шумо гумон бурда метавонед ки ман қонеъ шудам аммо ин тавр нест ман бо норозигӣ мубориза бурданро дар сатҳи дигар сар кардам ман аллакай дар калисоҳои калон ва дар анҷуманҳои калон мавъиза мекардам аммо норозигии ман аз он бармеомад ки дар як хидматгузорӣ паёми худро ба таври пурра баён карда наметавонистам ман барои навиштани як китоб тақрибан 400 соат сарф мекунам вақте ки ман ин паёмро менавиштам рӯҳулқудс ба ман бисёр чизҳоро зоҳир кард ин ҳақиқатҳо барои онҳое таъин карда шудаанд ки худо дӯсташон медорад устувор мегардонад озод мекунад аба худш наздмсозад вақте барои мавъиза ҷудо кардашуда дар аксарияти калисоҳо аз 35 то 45 дақиқаро ташкил медиҳад аз инро дар мавзӯи доми шайтон гап зада истода ман метавонистам як боб дар беҳтарин ҳолат якуним бобро фаро гирам инчунин маъно дошт ки одамон 90 фоизи паёмро намешуниданд албатта онҳо китобро харида ва хонда метавонистанд аммо одатан инро танҳо аз пан як нафари иштирокчиён мекунад дар натиҷаи норозигии ман баъд аз чор ё пан соли нашр шудани китоб ба ман фикре омад барои чӣ аз рӯи китоби доми шайтон курси таълимӣ таҳия накунам ман метавонистам 2уҳ дарси с0дақиқагии видеоӣ сабт кунам ва ҳақиқатҳои асосии ҳар як боби китобро матраҳ созам ва одамон ҳам дар гурӯҳҳои майда ва ҳам мустақилона на танҳо хонда истода балки ҳамчунин тамошо карда ва шунида ин паёмро пурра аз худ карда метавонистанд ин ҳамчунин сабарнокии ин паёмро афзун карда метавонист мо барои муҳокимарониҳо ё омӯзиши мустақилона саволҳо тартид дода метавонистем ки бо ин тарз ба рӯҳулқудс имкон медодем то одамонро амиқтар ламс кунад ва ин паёмро барои ҳар як кас фоидабахш гардонад ман инро бо дастаамон муҳокима кардам яке аз аъзои даста пешниҳод кард ки барои иштирокчиён дафтари корӣ ва ҳамчунин барои роҳбарон дастурамал ки ин дуҳ дарси видеоиро пурра карда метавонистанд ташкил кунем ин курси таълимиро дар шароитҳои хеле гуногун истифода бурдан мумкин буд мо як ширкати хеле хуберо пайдо кардем ки барои зиёдтар аз 2500 мизоҷон аз ҷумла барои чандин иттиҳодияҳо дар иёлоти муттаҳида маводҳо истеҳсол мекард аз оғоз талаботҳои мо чунин буданд ҳеҷ гуна муносибати беаҳамиятона ба кор ҳеҷ гуна созиш дар масъалаи сифат ва муносибати пурмасъулияти инноватсионӣ биёед кӯшиш мекунем ки барои чандин солҳо ҳам дар тарзу ҳам дар услуб ба пеш қадам гузорем воқеан бори ман шарафёб гардидам ки барои корманди яке аз президентҳои иёлоти муттаҳидаи амрико омӯзиши китоби муқаддас гузаронам ман ба бинои сафед аз канори ғарб ворид шудам ва дар ҳар ҷо бартариятро дидам дар он рӯз ман фикр кардам ҳамаи ин чизҳо президенти иёлоти муттаҳидаро муаррифӣ мекунад мо дар messenger international подшоҳи тамоми коинотро муаррифӣ мекунем новобаста ба он ки мо аз худи аввал бартариятро таъкид мекардем баъд аз ин воқеа мо ӯҳдадор шудем ки боз ҳам бештар собитқадам бошем то ҳеҷ гоҳ дар масъалаи сифат ба созиш наравем ва нисбат ба кор беаҳамиятӣ зоҳир накунем ҳамон лаҳза ки мо курси таълимиро тайёр кардем вазифаҳои ду аъзои дастаамон аз нав тақсим карда шуданд онҳо дар вақти пурраи корӣ занг заданро оғоз карданд дар аввали солҳои 2у00оум ин ҳанӯз ҳам барои муошират бо роҳбарони калисо роҳи беҳтарин буд вазифаи онҳо бо тамоми калисоҳое ки дар давоми даҳ соли охир мумуаввиза карда будем тамос гирифтан ва ба роҳбарон дар бораи курси таълимии мо хабар додан буд мо аз таҳди дил мехостем ки барои мустаҳкам гардонидани калисоҳои маҳаллӣ шӯбонҳоро дастгирӣ кунем ва дар омӯзонидани аъзои калисои онҳо кӯмак расонем дар он рӯзҳо курсҳои таълимии ба ин монанд кам буданд ин ғоя ҳанӯз паҳн нашуда буд вақте ки роҳбарон ин ғояро дастгирӣ карданд мо хеле хурсанд шудем вокуниши онҳо тасаввурнопазир буд пас аз чандин муддат калисоҳо ба мо дар бораи афзоиши давомот ҳам дар гурӯҳҳои хурд ва ҳам дар ҷамъомадҳои асосӣ хабар додан гирифтанд дар аввал мо фикр карда будем ки фақат калисоҳое ки камтар аз 100 нафар имондор доранд дар хидматгузориҳои худ ин курси таълимиро истифода хоҳанд бурд аммо якчанд калисоҳои иборат аз чандин ҳазор нафар имондорон буданд идар хидматгузориҳои якшанбегии худ ин дарсҳои видеоиро истифода мебурданд ва онҳо низ афзоиш пайдо мекарданд роҳбарон хабар медоданд ки имондорони онҳо хоҳиш карда истодаанд ки агар рӯзҳои истироҳат ба идҳо рост оянд дарси навбатиро нишон надиҳанд чунки онҳо дар хидматгузорӣ иштирок карда наметавонистанд ба мо калисоҳо менавиштанд ки шумораи имондорон ду ё се баробар афзоиш ёфта истодаанд шӯбонҳо ба дӯстони худ дар бораи он хабар медоданд ки дар калисоҳо ва гурӯҳҳои хурди онҳо чиҳо рӯй дода истодаанд ва аллакай худи шӯбонҳо ба мо занг зада хоҳиши худро барои пайдо кардани ин курси таълимӣ изҳор мекарданд дар давоми якчанд сол курси моро ҳазорҳо калисоҳо бештар аз бист ҳазор калисоҳо дар иёлоти муттаҳида ва бештар аз ҳазор калисоҳо дар австралия истифода бурданд шуъбаи муносибатҳои байни калисогии мо афзоиш ёфт ва дар он аллакай ҳафт нафар бо вақти пурра кор мекардагӣ шуданд мо ҳамеша аз калисоҳо дар бораи ба амал омадани дигаргуниҳо дар ҳаёти имондорон калисоҳо ва оилаҳо шаҳодат мешунидем дар давоми чанд соли дигар мо барои ҳар яке аз китобҳои асосие ки хидматгузории мо нашр мекард курсҳои таълимӣ таҳия кардем дар муддати дувоздаҳ сол хидматгузории мо аллакай даҳ курси таълимӣ таҳия кард ки онҳоро дар тамоми иёлоти муттаҳида ва дар саросари австралия истифода мебурданд ин афзуншавӣ як паҳлӯе дошт ки мо пешбинӣ накарда будем вале бадтар онро ошкор кардем шумораи зиёди одамон ки ҳеҷ гоҳ яке аз китобҳои маро намехариданд ва ягон мавъизаи маро гӯшт намекарданд акнун аз ин паёмҳо баҳра мебурданд ин аъзои он калисоҳо ва гурӯҳҳои хурде буданд ки роҳбаронашон онҳоро бо ёрии маводҳои таълимии мо таълим додан мехостанд ту содиқ будӣ албатта мо саршор аз шукргузорӣ будем шумораи китобҳое ки ба фурӯш рафта буданд якчанд миллионро ташкил медоданд курсҳои таълимӣ бошанд садҳо ҳазорро вале ман ҳанӯз бо норозигӣ мубориза мебурдам ман медонистам ки ин паёмҳо барои бадани масеҳ таъин шуда буданд ва гарчанде онҳо самараи зиёд меоварданд ҳоло ҳам дар бисёр кишварҳо бисёре имондорон буданд ки илоҷи пайдо кардани китобҳоро надоштанд мо чӣ тавр ба онҳо ёрӣ дода метавонистем ман медонистам ки мӯҳтоҷӣ хеле зиёд буд аммо ман тасаввуроте надоштам ки чӣ тавр бо ин шӯбонҳо ва роҳбарон робита барқарор кунам аммо мо бояд илоҷи пайдо мекардем мо ба мӯҳтоҷиҳое ки мешунидем кӯмак карданро сар кардем мо ба директори байналмилалиамон супориш додем ки агар ягон гурӯҳи роҳбарон аз кишварҳои рӯ ба инкишоф ё кишварҳое ки ба инҷил муносибати душманона доранд оиди китобҳо муроҷиат кунанд мо ба онҳо китобҳоро ҳамчун тӯҳфа мефиристонем ё дар кишвари онҳо нашр карда муздашро пардохт мекунем норозигии ман зиёд мешуд зеро мо танҳо қисми ночизи эҳтиёҷоти мавҷуда аз даҳ то бист ҳазор китобро дар як сол қонеъ карда метавонистему халос ин дар муқоиса бо мӯҳтоҷии воқеие ки барои маводҳои таълимӣ мавҷуд буд қатраи аз баҳр ба назар мерасид вале мо сол ба сол бо истифода аз ҳар гуна имкониятҳое ки фароҳам меомад ин корро давом медодем баъд аз ин рӯзи хотираи соли ду ҳазору даҳ фаро расид сию яки май лиза дар англия буд ва дар як анҷумани занона хидмат мекард ман дар айни замон аз бозии голф баргаштам ман китоби муқаддаси худро ба даст гирифтам ва бедор шудани шавқи хондани китоби дониёлро ҳис карда ба таҳхона фуромадам дар ҳоле ки ман боби дуюмро мехондам ногаҳон рӯҳи худованд таҳхонаи моро пур кард ва ман дар қалби худ шунидам писарам ту дар кишварҳои англисзабон содиқ будӣ акнун ман мехоҳам ки ту паёмҳои худро ба дасти ҳар як шӯбон ва роҳбар дар саросири ҷаҳон супорӣ ҳузури худо чанд лаҳза боқӣ монд то даме ки ҳузури худо нарафт ман бо ҳаяҷон ва тааҷҷуб меистодам ҳамон рӯз ман донистам ки тағироте рӯй дод мо набояд танҳо имкониятҳоеро ки вомехӯрдем истифода мебурдем мо супориши илоҳӣ гирифтем акнун мо мехостем ба таври мақсаднок шӯбонҳо ва роҳбарони эҳтиёҷмандро новобаста ба кишварҳое ки онҳо мезистанд новобаста ба забон ва аҳволи молиявиашон пайдо кунем диққати маро он чиз ҷалб кард ки рӯҳулқудс калимаи содиқро истифода бурд он вақтҳо ман садоқатро бо афзункунӣ алоқаманд ҳисоб намекардам ин ҳақиқат то ҳол ба ман кушода нашуда буд агар аз ман дар бораи таърифи инҷилии садоқат мепурсиданд ман аниқ калимӣ афзункуниро зикр намекардам суханони рӯҳулқудс дар таҳхонаи мо мусоидат карданд ки қалби ман барои ин ҳақиқат кушода шавад ман медонистам ки суханони худоро шунидам аммо боз ҳам фикр мекардам ки хидматгузории мо чунин супориши бузургро иҷро карда наметавонад ману лиза дӯсти деринае дорем ки номаш роб биркбек аст ӯ дар хидматгузории бузурги байналхалқии як башоратдиҳандаи машҳур кор мекард роб директори калони ин хидматгузорӣ буд ва ҳамчунин ба нашр ва паҳн кардани китобҳои ин башоратдиҳанда машғул мешуд бинобар ин роб бо ноширон ва шӯбонҳо қариб дар ҳар кишвари дунё робитаҳои хуб дошт чунин шуд ки аз сабаби ба нафақа баромадани ҳамон башоратдиҳанда дар ҳамон вақт роб аз кори худ маҳрум гардид мо бо лиза роб ва ҳамсари ӯ ванессаро таклиф кардем ки ба дастаи мо ҳамроҳ шаванд чунки мо ба наздикӣ бе директори байналхалқӣ монда будем ҳеҷ яке аз мо тасаввур карда наметавонист ки ин ҳамкорӣ чӣ гуна таъсирбахш буда метавонад январи соли 2у0з фаро расид ман бо роҳбарони шӯъбаҳои хидматгузориамон дар толори анҷумани мо вохӯрӣ мегузаронидам ва дар он роб ва ванесса низ иштирок доштанд ҳангоми ин вохӯрӣ ман пурсидам мо соли гузашта барои шубонҳо ва роҳбарон дар кишварҳои хориҷӣ чӣ қадар китоб паҳн кардем яке аз аъзои дастаи мо ба ҳисоботи солона нигоҳ карда ҷавоб дод ссе ҳазор китоб ӯ фикр кард ки ҷавоби мусмӣ мешунавад аммо не ман дигар норозигии худро пинҳон карда натавонистам ҳамин қадар халос баъд аз ин аз даҳони ман суханони зайл баромаданд имсол мо барои шубонаҳо ва роҳбарон дар кишварҳои рӯ ба инкишоф ва кишварҳое ки ба инҷил душманона муносибат мекунанд дусаду панҷоҳ ҳазор китоб паҳн мекунем дар ҳуҷра хомӯшии том ҳукм фармо шуд баҳтар лиза ба ман гуфт ки дар он лаҳза ӯ таъми хӯрокеро ки аз меъдааш ба боло баромад ҳис кард ӯ эҳсоси баланди ҳажр дорад якумин шуда директори иҷроии мо ки писари калонии мо мебошад ба гап даромад падар гуфт эдисон ту боварӣ дорӣ ки ин қадар зиёд китоб паҳн карда метавонӣ бале албатта ҷиддӣ гуфтам ман ӯ дар давоми бист дақиқаи охир ба ман савол додан гирифт ман дар назди ҳозирин ки оромона гӯш мекарданд ба саволҳои ӯ ҷавоб медодам ӯ хеле боэҳтиром ҳарф мезад аммо доимо изҳор мекард ки супориши ман иҷро нашавандааст ниҳоят бо овози ҳазин ӯ гуфт фақат ин ки ман ба дастаамон мақсади ғайривоқеиро талқин карда намехоҳам ман дигар тоқат карда намехостам мизро бо мушт зада ман қатъиёна эълон кардам ман гуфтам ки мо имсол дус пао ҳазор китоб паҳн кардан мехоҳем дар ҳуҷра хомӯшӣ ҳукмфармо шуд зуд вохӯрӣ ба охир расид ва ҳама бо эҳсоси ногувор аз он ҷо рафтанд субҳи дигар вақте ки мо танҳо будем писарам гуфт аз он ки ту бо ман бо чунин оҳанг суҳбат кардӣ ман худро каме бад ҳис кардам мо ҳарду ором шуда будем ва ошти шудан мехостем писарам ту медонӣ ки вақте дастаи мо саҳми худро мегузорад ин ба ман маъқул мешавад ҷавоб додам ман одатан ман пеш аз қабул кардани қарори ниҳоӣ пешниҳод ва фикри ҳар касро бармекашам аммо дирӯз тамоман ба таври дигар буд ман аз ҳамаи шумо напурсидам ба фикри шумо оё лозим аст ки дусаду панҷо ҳазор китоб паҳн кунем ё ба фикри шумо имсол мо чӣ қадар китоб бояд паҳн кунем ман гуфтам ки мо ин корро мекунем аммо ту дар давоми бист дақиқа бо ман баҳс кардӣ ӯ инро эътироф кард ва розӣ шуд аммо сулҳхоҳона хоҳиши охиринро изҳор кард падар оё дар давоми бисту чор соати охир дар ин бора дуо карда метавонӣ агар баъд аз ин ҳам боз ҳам бовар кунӣ ки мо бояд ин корро кунем дастаи мо ҳама гуна кӯшишро ба харҷ медиҳад а росташро гӯям ман дар ин бора ба таври махсус дуо накардам ман кӯтоҳ дуо кардам ҳамту ба он хотир ки ба қавлам вафо кунам аммо ман аллакай аз ҳамон вохӯрие ки дар таҳхонаамон бо худо доштам медонистам ки маҳз ҳамин тавр бояд рафтор кунем шояд шумо пурсед шумо нооромӣ ҳис кардед шубҳа накунед ҳаммешавад ман қариб ба даҳшат афтодам ман дар бораи он ба худ фикр карданро раво намедидам ки аз куҷо маблағҳоро дастрас карда метавонистам агар ман ба худ раво медидам ки бо ин роҳ равона шавам ман зуд бо писарам розӣ мешудам ва миқдори китобҳоро ба ҳадди оқилона иваз мекардам мақсад оиди паҳн кардани чряк миллион китоб ғайриимкон ба назар мерасид аммо ман бо азми қавӣ ҳамон супоришеро ки гирифта будам маҳкам дошта меистодам ман медонистам ки мо ё стратегияи эҷодкорона ё таъминоти мӯъҷизавиро ба даст меорем ман аз куҷо медонистам ки на яке аз онҳо балки якбора ҳарду ба амал меоянд пас аз се ҳафта дар меҳмонхона дар флорида будам ва китоби нав менавиштам дастаи ман медонад ки саҳарӣ вақте ки ман ба навиштан машғул ҳастам занг задан дуруст нест чунки ин барои ман вақти беҳтарине аст ки дар он тамоми диққати худро ба кор равона карда метавонам телефони ман занг зад ва ман дидам ки занг аз утоқи корӣ буд ман ҷавоб додам зеро медонистам ки мумкин ягон воқеи фаврӣ ё муҳим рӯй дода бошад ман аз он сӯ садоҳои хурсандиро шунидам ҳамон одамоне ки дар ҳамон вохӯрии шиддатнок се ҳафта қабл иштирок доштанд дар ҳуҷрае буданд ки ба ман аз он ҷо занг зада шуд ва ба назарам онҳо ҳама хурсандӣ мекарданд ва механдиданд эдисон гуфт падар мо ба шарикони молиявии худ дар бораи он ки 25 азо0 китоб паҳн карданӣ ҳастем мактуби расмӣ нафиристодем аммо яке аз аъзои дастаи мо бо шиноси худ суҳбат кард ва вақте ки он шахс аз нақшаи мо огоҳ шуд вай ваъда дод ки барои ин лоиҳа с00 азор доллар хайрот медиҳад то ин лаҳза аз ҳама хайроти калоне ки хидматгузории мо аз як нафар гирифта буд 5 азор долларро ташкил медод акнун ман низ ба хурсандӣ ҳамроҳ шудам пас аз суханоне ки пур аз тааҷҷуб ва шодмонӣ буданд ман ба ҳама гуфтам акнун шумо мефаҳмед ки ҳангоми ҳамон вохӯрӣ се ҳафта қабл аз ин ман чаро ин қадар боисрор будам писарам ханда кард ва зуд ҷавоб дод падар агар ту гӯе ки мо бояд як миллион китоб паҳн кунем ман пурра тарафдор мешавам дигарон самимона суханони ӯро тасдиқ карданд ман он субҳро ҳеҷ фаромӯш намекунам ман телефонро гузоштам ва дигар навишта натавонистам ҳама он коре ки карда метавонистам ин дар ҳуҷраи меҳмонхона роҳ гаштан ва гуфтани чунин суханон буд туро шукр мегӯям туро шукр мегӯям туро шукр мегӯям тамоми ин вақт аз чашмонам ашк ҷорӣ мешуд ҳама чизе ки ман андаруни қалби худ дида метавонистам ин шӯбонҳо ва роҳбарони рӯҳангуруснае буданд ки бо эҳтиёҷмандии зиёд маводҳои таълимиро барои шогирдсозӣ мегирифтанд ман хеле миннатдорам ки эдисон самимӣ буд ва ба ман саволҳо медод ман шодам ки ӯ фикрҳои худро дар даруни худ нигоҳ надошт балки ончиро ки ҳама дар ҳамон вохӯрӣ ҳис мекарданд изҳор кард бо эҳтимоли зиёд онҳо шуниданд ки чӣ тавр дар саволҳои эдисон нигарониҳои онҳо садо доданд ва ба ҳамаи ин фикрҳо бояд муқовимат кардан лозим буд ҳамин воқеа моро водор кард ки бо тарсҳои худ рӯбарӯ шавем агар ман ба ин тарсҳо гӯш медодам онҳо моро маҷбур мекарданд ки самти худро дигар кунем ва дар чаҳорчӯбаи имкониятҳои худ боқӣ монем дар он ҳолат биниши рӯҳонии мо хомӯш мешуд ва мо чунин хайроти бисёр ва саховатмандонаро ба даст намеовардем эҳтимол мо 5 ҳзор китоб паҳн мекардем ё дар ҳолати номуайян мемондем мо дар назди худ мақсад гузоштем рӯҳулқудс онро шунид ва баъд қалби он шахсро ламс кард то ки ӯ хайроти ғайриоддӣ кунад ҳамчун даста мо ба сатҳи нави имон баромадем дар ҳамон сол бо файзи худо мо барои шубонаҳо ва роҳбарон дар чилҳашт кишвари дунё аз қабили эрон ироқ суриё лубнон ӯзбекистон қазоқистон туркманистон хорватия албания миср ветнам мянма камбоҷа чин муғулистон туркия кишварҳои зиёди эҳтиёҷманд дар африқо ва ғайра ба миқдори дусаду ҳафтоду як ҳазору ҳафсад китоб паҳн кардем солҳои қаблӣ мо даҳо ҳазор китоб паҳн мекардем вале акнун бошад ба чоряк миллион гузаштем самаранокии мо аз ҳашт маротиба ҳам зиёдтар шуд барои ин афзункуни бузург аоё аз ин бештар буда метавонист дар моҳи майи ду0з д пас аз чор моҳи баъди ҳамон муқовимати шиддатнок дар толоре ки анҷумани мо доир мегардид роб ва ман дар бейрут пойтахти лубнон будем ва дар он ҷо ба шӯбонҳо ва роҳбароне ки аз тамоми шарқи наздик ҷамъ шуда буданд хидмат мекардем дар вақти танаффус роб бо хоҳише ба назди ман омад як шубон аз эрбилия аз ироқ каме бо ту суҳбат кардан мехоҳад оё мехоҳӣ бо вай вохӯрӣ албатта роб мулоқоти моро дар толори меҳмонхона ташкил кард ин ҷавони тақрибан си пан солае буд ки чашмонаш аз оташ ва орзу медурахшиданд ман гуфта метавонистам ки ӯ барои бунёди подшоҳии худо азми қавӣ дошт ӯ барои хидматгузорӣ камар баста буд ва чароғи имони ӯ фурӯзон буд ӯ аз эрбилия бо як мақсад барои тақвият ёфтан ба воситаи омӯзиш ва мулоқот бо одамон омада буд ман фавран гуфта метавонистам ки ӯ роҳбари пешқадам ва навоваре буд ки аҳамияти фаҳмо ва дастрас буданро ба гумшудагон хуб дарк мекард муоширати мо ҳамчун як гуфтугӯи осон ва гуворо оғоз ёфт аммо дар ниҳоят ба суҳбати ҷиддӣ мубаддал шуд ӯ ба ман гуфт шубон бивер ман шуморо падари рӯҳонии худ меҳисобам ман ҳама чизеро ки шумо менависед мехонам ҳамагӣ якчанд китоби ман ба забони ӯ тарҷума шуда буд вале ӯ забони англисиро медонист ман ҳатто корти бонкии худро барои зеркашӣ кардани маводҳои шумо аз вебсайти messenger international истифода мебарам дар ин лаҳза гӯё ки ба болои ман оби сард рехта шуд ман қариб дарёд надорам ки баъд аз ин дар бораи чӣ гуфтугӯ кардем ақли ман фарёд мезад ман ба шӯбон аз ироқ кишваре ки аз боиси ҷанг харобу валандгор шудааст нигоҳ мекунам ва ба ӯ лозим аст ки барои зеркашӣ кардани маводҳо аз сайти мо корти бонкиашро истифода барад ман интизор шуда наметавонистам то бо худованд танҳо бимонам ва ба ӯ ин эҳтиёҷи шадидро пешниҳод намоям бо ӯ хайрхуш карда ман рост ба ҳуҷраи худ равона шудам ва даромада аз пасам дарро пӯшидам ман чунон ошуфта шуда будам ки фарёд задам худоё ту бояд нишон диҳӣ ки ман чӣ тавр паёмеро ки ба ман бовар карда супоридаӣ ба шӯбонҳо ва роҳбароне ки дар саросари дуньё ба он эҳтиёҷ доранд бирасонам ман ҳеҷ парвое надоштам ки дар ҳуҷраҳои паҳлӯӣ кӣ буд ман бояд аз осмон роҳнамоӣ меёфтам ва мефаҳмидам ки чӣ тавр супориши ӯро иҷро кунам ва ин маводҳоро ба тамоми роҳбарон дар саросари ҷаҳон бирасонам пас аз чанд рӯз баъди ин дуои пурқувват дар ман фикре пайдо шуд ин фикр ба ман стратегияеро дод ки он барои чандин маротиба ҳатто бисёр маротиба бидуни меҳнат ва хароҷоти иловагӣ ба самаранок гардидани хидматгузории мо ёрӣ расонда метавонист ин фикри олиҷаноб буд ва он танҳо бо ҳкмати худованд дода шуда метавонст ин хеле оддӣ буд аммо пештар мо аз ин бехабар будем хонданро давом диҳед тафаккур кунед кум озурдагӣ ва норозигӣ аксар вақт метавонад ки барои афзун шудани имони мо ангезае гарданд оё худо шуморо даъват мекунад ки дар соҳаи муайяни ҳаётатон ба камол расед агар ҳа шумо чӣ тавр ба даъвати ӯ ҷавоб медиҳед дю агар эҳтиёҷоти шахсии шумо сабаби норозигӣ бошад ин ба худо писанд нест аммо агар сабаби норозигӣ муҳтоҷиҳои дигарон ва эҳтиёҷот баҳри бунёди подшоҳии худо бошад ин ба худо писанд аст сабаби норозигии шумо чи аст се дар бораи ҳикояи ман оиди 25 0 китоб фикр кунед чаро имон барои ба даст овардани ваъдаҳои худо ва дастрас кардани дараҷаҳои нави афзункунӣ хеле зарур аст чаро муҳим аст ки шумо ба худо итоаткор бошед ҳатто дар ҳоле ки дигарон бо шумо розӣ нестанд